Ассалому алайкум дӯстони азиз. Навори навбатии мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дӯстон. Дар ноҳияи Фирдавсӣ анамин роҳи мебинед, роҳи Султони Кабир мешавад. аз ин тараф колхози Россия роҳ. Салому алейкум бародарҷоно ки ба сафедшави пӯст яъне пес меган танқисӣ мекашад. Мана бародарҷоно мо барои шумо роҳ овардем. Мана метавонед дастрас гиред барои сафедшави пӯст, пигменту таблетка ва маз. Инчунин барои касалиҳои писарӣ аз маз, собун, барои ревматизм, буғумдар мана намуду аста. Инчунин барои угри, доначаву наракҳои рӯя гум кардан, аджими рӯя гум кардан, ҷинҷ мезанад, барои ҳамуно метавонед дастрас кунед ва инчунин шумо метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. Хоб ина биноҳо аз роҳ дуюм бино дӯстон мобанги се биное ки то сентябра бояд ба анҷом расонам дӯстон. уже бардоштаган 13 ошёна ноҳияи Фирдавсӣ, светофори южный. доми 13 ошёна хона қарор дорад дар 9 ошёна дӯстон. 72 квадрат, 3 комната, шкатур, стяжка, монтаж, ҳама чизаш дар дарунаш мешавад дӯстон. боз медароем нишон мекунем бино. якум бино не, дуюм бино. Бинои мубанги то сентябра меспорам дӯстон. хоб дӯстон, ана гуфтем ки якум бино не, дуюм бино. ина семгиш бино. Анами хонаи фурӯшӣ дар ана ҳамин бино қарор дорад. Якум дуюм ошёна магазин мешавад дӯстон. тризое ки хонае ки мебинем аз тарафи қафо аст дӯстон. се дар хона. хоб дар ин тараф рӯпарӯи ана ҳамин бино дӯстон як мактаби миёна, мактаби калон сохта истодаанд. 3 ошёна. бино гуфтем ки то сентябр ба анҷом мерасад. ози медароем бо аз боло нишон метиҳем дӯстон. хоб дӯстони азиз, ана ба 9 ошёна баромадем. роста ки калидор мешавад. як ду лифт. ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст дӯстон. роста ки медароем калидор мешавад. роста киш ҷои ҳоҷатхона. аз ин тараф нигоҳ кунед дӯстон. як ду хона, сеюм хона, ҷои кухня. хоҳем дӯстон иҷара детский ҷои хона мекунем, иҷара кухня. аз тарафи даст чап як ҷои санузел мешавад, вана. не як хона ё ки кухня. кошка чамондагӣ. неҷа як метавонем хона кунем, метавонем кухня. триза аз тарафи қафо гуфтем. инаи хонаш ду туриза аз тарафи қафо мешавад. тарафи колхози Россияра нигоҳ мекунам. иш як триза. хона ози маҳкам аст. як триза дорад дӯстон. хуб калидошам хело ҳам кушод аст. якним ду аст дӯстон. баъзи ҷояш якним ду. хуб як бор дигар такрор мекунем. хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, светофори южный, доми 13 ошёна. хона дар 9 ошёна қарор дорад. 72 квадрат, 3 комната, шкатур, стяжка, монтаж, сантехника ҳамаш мешавад дӯстон. то сентябра дома месупорам. 2 лифт. нархи ин хонаи фурӯшӣ дӯстон 395 000 сомон мебошад. муомила дорад. алиш ба хона, мошин, вариантҳо предлагат кунем мешавад. номерои соҳибмулк 938 43 43 36. як номери дигар 946 64. ватсап ҳаст. дар ҳамин номеро занг мезанед дӯстон. соҳибмулк маълумоти пурраи хонаро метиҳад.
خب رحمتی کلام برای دقت.